як гурӯҳ журналистони вилояти Соғд ки аъзои гурӯҳи ташаббускори занони рӯзноманигор садоқат мебошанд ба семинари як рӯза ҷалб шуданд. Семинари мазкурро тренер Асомиддин Атоев доир кард. мавзӯи он ба ҳифзи маълумотҳои шахсӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва махсусан системаҳои ҳифзи рақамиро фаро гирифт. мо хостем ки таҷрибаи худамонро ки дар тамоми минтақаи Осиёи марказӣ ва берун аз он маъмул аст бо ин гурӯҳ тақсим кунем то онҳо дар фаъолияти ояндаи худ аз ин нозукиҳо истифода бибаранд. масъалаи асосӣ беҳдошти рақамии ҳар як корбар мебошад. ҳангоме ки мо ба фазои онлайнӣ ба интернет мебароем, аз дастгоҳҳои рақамӣ истифода мебарем, дар баробари бартариҳои зиёде ки ҳаст мо бо хатарҳои имконпазир рӯбарӯ мешавем, дучор мешавем ва он хатарҳо ба мо таҳдид мекунанд агар осебпазириҳо бошанд. бо баробари пешрафтани технологияи информатсионӣ хакерон ё худ қаллобон низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар гардидааст. онҳо бо истифода аз маълумотҳои шахсӣ ки бо роҳҳои интернет ва ё телефон ба даст меоранд вориди саҳифаҳои шахсӣ гардида аз он истифода менамоянд ва ҳатто маблағҳоро аз суратҳисоби ҳар кас метавонанд ба даст оранд. чӣ гуна аз ин гурӯҳи шахсон худро ҳифз намоем? қаллобон тавассути ҳамин роҳ мехоҳанд маблағ рӯёнанд ва бо истифода аз таърихи зангҳо дар банк низоми банкӣ ҳамин хел таҷриба ҳаст ки ҳангоми занг омадан аз соҳиби суратҳисоб зангҳои охира мепурсанд. ду занги охире ки ба ӯ занг зада будед ва аз ӯ занг ба шумо омада буд. ин тасдиқи он аст ки нафари занг мезада соҳиби ҳамун суратҳисоб аст. бо истифода аз ҳамин қаллобон ё ба истилоҳ мошеннико метавонанд маблағро аз суратҳисоб дузданд, бароранд. яъне ин ҳамин яке аз хатарҳои рақамие ҳаст ки мо бо ворид шудан ба низоми ҷаҳонишавӣ, ворид шудан ба фазои рақамӣ дучор гашта метавонем. дар семинари мазкур роҳҳои пешгирӣ намудани қаллобӣ тариқи шабакаҳои иҷтимоиро мутахассисон ба журналистон омӯзонданд. яке аз он ҳифзи маълумоти шахсӣ ва истифода накардани расмҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. мутахассисон барои пурра бехатар будани саҳифаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ се маслиҳати муфидро пешниҳод намуданд. тавсияи шояд ягона ин мунтазам таҳким додани беҳдошти рақамии худ ба истилоҳ гигиенаи рақамӣ шахс корбар ва барои таҳкими ин гигиенаи рақамӣ аз се чизи муҳим ин гузарвожа ба истилоҳ пароли мустаҳкам доштан, тасдиқи дукаратаи шахсият, яъне двухфакторная аутентификация мегӯянд, ҳамуна фаъол кардан дар аккаунтҳои сершумори худ ва ҳатман истифода бурдан аз мудири гузарвожаҳо ё ба истилоҳ менеҷер паролли менеҷер ё менеҷер паролли. аз ҳамин се агар се тавсияро иҷро кунем, он хатарҳои рақамие ки вуҷуд доранд, эҳтимолияти ба онҳо дучор гаштан бисёр минималӣ мешаванд, бисёр паст мешаванд. осебпазириҳо кам ки шудан, таҳдидҳо низ ба мо таъсир расонида наметавонанд. мақсад аз ташкили семинари мазкур ин баланд бардоштани дониши хабарнигорон оид ба ҳифзи маълумотҳо ва саривақт зуд тағйир ва истифода кардани пароли ё худ рамзҳоро дар саҳифаҳои иҷтимоӣ медонанд ки ҳама рӯза бо он сару кор мегирем. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.